Хуб шуд. Баъд ҳамиҷо хай давоми дуюм видео ман ҳаму хай даромадам, акай Машокир маро пешвоз гирифт ва столи худаш уҷа мондагӣ омад, да и рӯ парои ман стола шишт. Баъд гуфт, ки бишин иҷа. Ман хай шиштам. Бисёр як ман ака фикр мекунам, адабӣ карда, бисёр ҳамин хел як вай чӣ қадар эҳтиёт карда гап задан, ки и ҳамин хел гап зан. Гуфт: «Бародар, чӣ хел, чӣ хизмат, чӣ вай, чӣ проблемо, чӣ?» Ҳамин хел гуфт. Ҳамин ман хай як сабукӣ ҳис кардам. Гуфтам, ки ака, мо моҳипарвар, мо омадем ба ҳамин корхонаи воҳиди давлатии моҳи Тоҷикистон омадем, ки дараш маҳкам, куҷода бошанд, вай бошанд. А гуфт, моҳипарвар боша. Гуфт: «Нағз, нағз». Гуфт: «Ино ҳозир обед буромадан, куҷо буромадан?» Гуфт: «Вай мешавад, ҳозир мебиёянд», гуфт. Ба гуфтам: «Ака, бародар, шумо чи инҷа, вай чи?» Гуфт, ки мо ҳаминҷода, гуфт, мо паррандапарварӣ дорем, паррандапарварӣ дорем. Агар шумо паррандапарварӣ кардани бошед, мисол, дар соҳаи мурғу тухми чи бод, марҳамат, мо хизмат мекунем, мо мисол шумода тавсияҳо метиҳем, чӣ метиҳем. Ҳамин хилқатӣ ман маслиҳат кард. Гуфтам, як бародари азиз буда иҷа. И хеле ҳама и ман фикр кардам, ки осон не ба назди ё дуромадани хел. И чунон ҳамморо ҳамин як дилгарм кард, як меҳру муҳаббат қати гап зад, ки акай Машокир то ҳозир ман ҳамин баромадоши дидам, сину солаш хеле боло рафтаю, не ки ҳамун хотирҳо ба ман монд. Ба ман гуфтам, ки чикор кунам? Гуфт, ки мебиёян, ҳаминҷа мебиёян. Гуфт, ягон хизмат аз ҷиҳати парранда шава, хӯрока парранда шава, марҳамат, мо тайёр ҳамкорӣ мекунем. Омада маро гисел кард. Баъд буромадам ҳаминҷа, гуфтам, ки ака, ҷое ки мерам, ҷои моҳипарваро, моҳипарваро бо рафтем, ки бо нестан, обед буда, куҷо буда. Баъд дилам гарм шуд. Ман гуфтам, ки ҷои нағз буда, ҳамаро вай мекарданд. Худ адабӣ гап зада метавонӣ, худ адабӣ гап зада наметавонӣ, пишлоқӣ гап зани, ҳамаро қабул мекарданд. Ба мо оста-оста гуфтам, бе ҳамин бе калон ҷош равон, калон ҷош равон, гуфтам. Баъд рафтам, ки буромада рафтам. Баъд муовини вазири кишоварз Исроилов Суҷовдин э гуфтам, бе пеши ҳами калонш будурам кани. Баъд уҷа дуромадам, ки уҷа ҳами вайва истодагиам, хай очрат из гирифтагӣ истодаги. Марам ҳамуҷа хай ба шиштам. Ҳами хел гуфтам, пеши муовин медурам, хай як кани гап занем. Ҳамин вақт яке як одам ҳамин тараф омада иста, омада иста. Ҳамин хел одами бақувват, спортивный одам хел омада иста. Ҳамин дида баровар ман гуфтам, ки ин касам мумкин ҳамин қабули вазирда мебиёяд, чӣ мебиёяд ин. Гуфтам, ира нигаҳ ки ҳамин дида баровар чеҳра ба дидам, ҷаҳон паҳлавон, худо раҳмати, Саймумин Раҳимов пеши назар омад, пеши назар омад. Гуфтам, и нигаҳ ки ҳамиё монанд, ҳамин чи хеле спортивный одам, хеле спортивный чи. Яке ин одам омад, моро дид, ҳамин хел омад, ранге ки даҳҳо сол мо шинос бошем. Омад, салом алейк кард. Гуфт, ки ака, гуфт, шумо чи, ягон хизмат омаден, ягон вай? Ман гуфтам, ман ҳами очурате, ман кида истодагиам, ҳами вайда муовини вазир истодам, инҷа дуромадаи. А гуфт, шумо дуромаде? Гуфт, хай набоша, гӯш кинед, бародар, худтонро ором кинед. Ҳамин рафтем пеши вазир, ки дуромадем, шумо ором чӣ гапу мақсаде доред, сол ором гап занед, муҳтарам муовини вазир мефаҳмад. Баъд мефаҳмӣ, ки буда, ки буда ин акай сол, акай ҳами Мирзозода Музаффар, Мирзозода Музаффар мара пешвоз гирифт. Якум бор ҳамонҷа шинос шудем. Ин кас як чеҳраи тоҷикона дорад, як чеҳраи паҳлавон, ҳам хел паҳлавон, спортсменӣ дорад. Ҳозир ман баромад гӯш кардам, ҳамун манзаро ба хаёлам омад, ҳамун манзаро, ки чандин сол мо пеш бидем. Чӣ қадар ҳамин моро вай дилгарм кард. Баъд ҳамин хел ман ҳамуҷа шинос ҳаштам қатъи бародар. Гуфт, ки медонам пеши вазир. Баъд пеши вазир дуромад, гап зад, чи ки ба мара қабул кард. Ман рафтам, бо пеши муовини вазир медуром, бо муовини вазир чунон ҳамин хел одами хуб, ҳамин хел ман фикр намекардам, чунон ҳам гап мезананд. Ҳамин мегӯ, ки дар хона шита гап задаистам. Ягон омада хел дилит вай намекард, ки ман оё адабӣ карда гап занам ё ки чӣ хел карда гап занам. И ҳами простой ранги акав дудар фаҳмондан мара, ҳами хел вай кардан, гусел кардан омадан. То ҳозир ҳозир баромадаи ҳамин акай Мирзозода Музаффара вай мекунам, дар ҳамин хаёлом омад. Гуфтам, як ҳозир хай сину солаш камтар баланд шуда, саро сафед шуда, ӯ вақт ҳамин хел одам меши. Ҳозирам динам мисол семинаро буд, ҳамуҷо да рафтем, дуромадем. Ин ҳамин бародар бисёр ҳаракат мекунад барои хоҷагии паррандапарварӣ, барои хоҷагии моҳипарварӣ, барои хоҷагӣ бисёр чорводорӣ, бисёр ҳаракатҳо дор, бисёр дорад. Ҳамин дина рафтем, ҳамун сари ҳамун замино, сари ҳамун ҳавзо рафтем, ба қатори мо рафтаист ҳамин акай Музаффар, ба қатори. Туфлиёш пури лой шидааст, дуруни ҳавза шидааст. Рафта даромад кард, пурсидааст, гуфтааст, маслиҳат додааст. Чӣ мегӯям ба инҳо? Ба инҳо аҳсан мегӯям, ба ин бародаро. Ин бародаре ҳаст, ки соҳаи кишоварзиро, умуман соҳаи тараққиёти Тоҷикистонро ба пеш бурдаистанд. Ман аҳсан мегӯям ба ё, офарин мегӯям. Доим дар ҳаққи ё ман дуо мекунам, ки ҳамин хел сарвар дошта бошем, ҳамин хел роҳбар дошта бошем, ҳамин хел роҳбаро, ки корҳоро пеш мебаранд. Бисёр барои ҳаминҷода омадем, вай кардем. Бисёр ман хурсанд ҳастам, миннатдор ҳастам. Миннатдори худро ман ба тамоми устодон, ба тамоми ҳамин сарварои корхонаҳо, ба тамоми миннатдории худро баён мекунам. Ва чӣ мехоҳам? Мехоҳам, ки доим Тоҷикистони мо ҳамин хел сарсабзу хуррам бошад, доим ҳамин Тоҷикистони мо ҳамин хел намоишгоҳҳо бошад, доим дар арсаи байналмилалии худмонро муаррифӣ кунем. Мо тоҷикон ба чӣ корҳо қодирем, чӣ хел пешравӣ дорем, чӣ хел вай дорем. Албатта, бо сардории пешвои муаззами миллат, бо сардории пешвои мо, азизи дили мо Эмомалӣ Раҳмон, чӣ қадар ғамхорӣ дорад, чӣ қадар барои соҳаи паррандапарварӣ, соҳаи моҳипарварӣ, соҳаи чорво чӣ қадар ғамхорӣ дорад, чӣ қадар. Марҳамат, бигирем, бикунем, обод кунем Тоҷикистон. Хай, суханро мо дароз намекунем. Ба ҳама ин бародаро, барои устоду барори кор, умри дароз, хонаи обод, осмони соф, зиндагии беғубор, зиндагии пурсайду баракат насибу рӯзишон кунад. Аллоҳ акбар! Бо канали мо, бо канали Бобитон, биогумус ва моҳипарварӣ бошед, бародарони қанди ман.